риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз садамаи марговоре хабар дод. Шоми 10 июни соли равон тахминан соати 20:57 ронандаи автомошини тамғаи чандхо рақами қайди давлатияш 6454 AA04 Салимшоев Баҳром Салимшоевич, соли таваллудаш 1994, сокини шаҳри Хорӯғ, дар ҳолати мастӣ қарор дошта, зимни ҳаракат ва убури пули байни маҳаллаи Хорӯғи Боло аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, пиёдагард Муродова Рангина, соли таваллудаш 2003, сокини ноҳияи Мурғоб, донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри Хорӯғро пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард ҷавондухтари 19-сола ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта, дар ҷойи ҳодиса ба ҳалокат расидааст. гуфта мешавад, айни ҳол нисбати ронанда Салимшоев Баҳром тибқи талаботи моддаи 212 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, ронанда дар ҳабси пешгирӣ қарор дорад. тафтишот идома дорад.